Салом, подписчико. Ма имрӯз баъди садики дави ҳозир ман амин дута медицински карти бачаҳои аз садик гирифтам. Зачисление заявление навистим барои ки кӯдакҳои аз садик гирон дигар садик ба метиҳам. Ман 2 моҳ пеш гуфтагӣ будам ки моя перевод кунитон дигар садик ба гуфтанд ки ҳозир перевод намекунем, чунки ҳамон связи ҳамин коронавирус переводо отменит шудагӣ, як садики дигар ба перевод намекунем гуфтанд. Якта выхода мо ҳамин буд ки мо аз садик буромда хонамоа камтар шида ба дигар садик ба заявление навистанамон дар кор буд ки моя садик ба қабул кунитон ҷомо нест гуфта. Ҳозир накнун кӯдакҳоя имрӯз последний рӯз садик ба бурдам ва 2 рӯз хонава мешинанд, 2 рӯз ё 3 рӯз, баъд вай садики навои пеши хонамон гива мерад. Унҷа ва ҳозир рафта заявление менависам ки вай моя ҷомо нест, мо садик ба намерим, мо хонашин гуфта, баъд ваҳо мова место предоставит мекунанд. Ин садик ба мо аз сабаби Тоҷикистон ба бурафтана мо вай кӯдакҳоя гирифтем гуфтем, чунки дигар садик ба дигар садик ба гӯя агар вай намекардааст мумкин набудааст. Мо буромдем аз садик. Мана целый пакет анҷоми бачаҳоя гирифтам. Мана ин якуметаш тутатиреза а Ясмин буд. Мана ин саёметаш а Муроҷон буд. Барои памят хаямон садик 3 сол омдим ин садик ба ҳамин видео ютуб ба мемонад. Садики нағз буд. Дилам ким чихел ганда шудааст. 2 моҳ давидам барои ҳамон ҷо пеши хонамонги садик баю, лекин дилам ганда шудааст. Подписчико, ман инҷа документ пур кардостям. Аз садики нав мова договор додан бо як ламон варақҳое ки пур кардан дар кор ҳамиҳоя додан. Мана ин договор, ин согласия, инашам договор, 2 экземпляри ҳамаш, инам договор, ҳамаи ҳамина пур кардан дар кор. Мана инҷа оша, ин якта ани Муроҷон бо ҳамин қадри дигар ани Ясмин. Инҷа документҳо, чунки ҳама данҳоя даровардан дар кор инҷа ва як договор ба хондам, якта чиза шумо ба нишон додани будам. ба фикри ман ҳама садикҳо ваяш ҳар хел нархаш камтар 20 рубл 30 рубл пасту баланд фарқ мекунад. Шаҳри мо ва садикамо то 3 солаи 145 рубл як рӯзба аз 7 то 12 соат. Баъди 3 сола то 7 сола 175 рубл. Вақте ки кӯдак намебиёд, агар ваяш бошад, справкаш бошад, рӯзаш ба пул ҳисоб намекунад. Агар бесабаб набиёд, ба фикрам 65 рубл буд. Ҳама хел 65 рубл ҳисоб мекунад ва аз 100 рӯз изофа шавад ваятон отпускатон уже аз 101 рӯз бо ҳама хел рӯзаш ба 65 рубл мезанад. Мо ҳама хел 6 моҳ вай ба истодагӣ монда. Чизе Тоҷикистон ба истодагӣ монда 3 моҳаш бепул шудагӣ буд. Ҳамин 100 рӯзаш 3 моҳи дигараш ба ҳар душ биям ҷош ба пул додагӣ будем. ҳар рӯзаш 65 рубли ҳисоб карда бурардагӣ буд. Ҳамин 3 моҳ ба заплатит кардагӣ будем барои ки ҷош занят шуда истад. Инҷа ва даже родной языкат кадом вай будааст, ҳама хел графа будааст. Родной язык чандум бача, даже хонат чихел условияош ҳамина пур мекарди. Тамошобино, мо аллакай садики нав ба омдим як рӯз. Чихел гум ощущение чихел сравнивать мекунӣ, вай садик чихел буд, ин садик чихел
ким хел ҳоли одат кардаги не хай кӯдако гера кардагиш не ҳар душам вообще муроҷон ба интерес не мебиём ҳаминҷа ва гуфтос Ясмин гера кардагиш не ами бачаҳо ки чихел бозӣ мекард ами хел бозӣ кард мо медароем мо ва чихел як торикӣ бо ими ким чихел вай садики мо калидорош рӯшноӣ ҳар хел вай расмо кашидаги амхе вай буд светлый буд коридор инҷа фақат светош куштагӣ торик дили одам зиқ мешад маълимаҳош як аҷоиб менигарад ё набуда намовами боз як бор салом подписчико ман Садик Рафтосиам ин влог полностью акнун дар бораи Садик шуд имрӯз сеюм рӯз рӯзи ҷумъаю шанбе Садик рафтагӣ буд кӯдако Садикина имрӯз чоршанбе сеюм бор рафтост ду рӯз наз рафт муроҷон имрӯз саҳар гира кард ки мне здесь не хочется, мне страшно. Ман гуфтам ягон кас ҷанг кард мезад мега писах зад не мегӯд ман аз Садики худам ба бар гуфт дилам ганда шуд аз як тараф хурсанд будам ки наздик шуд Садикам уфта аз дигар тараф кӯдак ба раҳмам омад ки чихел вай ҷанда ошноҳош бисёр буд инҷа ба фикрам кӯдако ҳолӣ намешиносанд қатӣ бозӣ намекунанд мен намедонам барои ҳамин барвақтар ондостиам ҳозир мегирам дадош як хел мегӯн ки аз дигар вай Садики дур бошадам мебарим мегӯн ман худам бурда мебиёрам ҳар рӯз мегӯн гера накунад шуд ҳамин кӯдако мегӯн воспитателош унҷая ҳамаш саҳар кӯдакоя атаги дар пешвоз мегирифт ачи мекард назаш биё мегуфт назхо рафта хеси ме омҷи меамхел инҷа мебиёри кӯдака мехел аҳамият наметиҳад саҳар муроҷон гера кадост намедаром гуфта як назар воспитатель намебиёд намегӯд ки биё қатӣ мо масалан бозӣ кун алда накард дили дадош хунук шуд ман гуфтам майлаш як ҳафта тоқат кунед бинем чи аҳвол гуфтам чи гап мешад намехел наметнам барои чи фақат меби саҳар биям бего биям намехел калидорошона светаш куштагӣ торик тип торик лесницаҳо ҳамунҷа кӯдако буромда мефурон дар намегиронад дили одам танг шуда мебаравад ба фикрам бе муроҷон биям махул нашуд немегӯд привет здравствуйте почему ты сегодня не кушал тебе здесь не нравится? Почему, бача? Потому что я уже не хочу. Не хочешь? Нет, Ты куда хочешь? В свой садик хочешь, что ли? Здесь жена. Да, она там, давай. Правда. Завтра придешь? Да. Тебе нравится? Мама, Ау. я еще умею на 2 ступеньки прыгать. Молодец. Ты почему сегодня не кушал? Потому что не хотел. Не хотел? Завтра захочешь? Да. Майли подписчикои азиз, хайр тобокои оянда. Мо кӯдакои асади гирифтим. Ҳаво 40 градус. Тез мошин рафтосем. Наздик боштам мошинка омдим, чунки 40-45, саҳар 49 буд. Ҳозир 40-41 ба фикрам. Хайр, боз як бори дигар.